Дӯстони азиз, салому алайкум! Бо шумо ҳастам, Хосият Шаронский, мастери ширкати Атомӣ. Агар зебогӣ мехоҳед, фақат Тоҷикистон биёед, тамошо. Ана агар пул кор кардан мехоҳед, компанияи Атомӣ. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонем, мо дар як вақте қарор дорем, ки кушодашавии ширкати Атомӣ ба назар гирифта шуда. Чӣ хеле ки медонед, ширкат аллакай қайди давлатиро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон гузаштагиай ва ин нуқтаи аввалай ва шумо аввалин одамое ҳастед, ки дар компания Атомӣ метавонед регистрация шавед ва ҳамроҳи мо ҳамкорӣ кунед. Касоне ки пеш регистрация шуда буданд, аз дигар давлатҳо буданд, аз Тоҷикистон буданд, бовар надоштанд, ки мо метавонем як компанияи бузурги ҷаҳонӣ, ки дар сетевой маркетинг ҷои ҳафтума мегирад, ба Тоҷикистон биёрем. Бо Атомӣ шумо метавонед, ки маблағи иловагӣ кор кунед, новобаста дар куҷо шумо кор мекунед. Дар иҷа ҳамагӣ 2 соат саҳар, 2 соат бега, ягон сармоягузорӣ намекунед. Регистрация шуда, 6 моҳ харид надорад, кора меомӯзе, 6 моҳ. Ранги чӣ бигумтона, ана чӣ мегам, вай апай марабо навкор меои ку. Стажировка барин, бинен, маъқултон шуд, баъдан кора оғоз кунед, баъдан хариди якумтона кунед. Ягон майда намесӯзен. Асос бутонед дар бораи ширкат а интернет бихонед ва баъд хулоса бироред, ки мехоҳед ҳамроҳи мо кор кардан ё не. Рақамҳо дар рӯи экран бинависед, мо шумода мефаҳмем.